Салом алейкум, акаи Раҳими Ғармӣ, акаи Ҳоҷи Абдураҳим. Ман падар ва модар, ака, бародар надорам. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекардам, ки ҳамин сарама титан пластмасс мондан дар кор. Ман ин хону дарам, ман ин аҳволанда, ман ин рақамҳои телефонам. Илтимос, ба шумо муроҷиат мекунам, ки ҳамин сарама титан пластмасс мондан дар кор. Ман дар зиндагӣ на падар, на модар, на ака, ягон кас надорам, ятим калон шудагиам. Ҳамин рӯ хотири ду фарзандам чӣ мешуд, ки ҳамин сарама пластика мондан дар кор. Ҳамин ду фарзанди, ду кӯдаки ноболиғ дорам. Ҳамин ба сабабгор мешунид, ки ҳамин сара вай мекардем, ҳамин пластик титан мемондем. Ин фақат дар Федератсияи Россия мешавад, гуфтанд табибо. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ки ҳамин видеоро ба Ҳоҷи Абдураҳим мефиристондем, ки як бор медиданд, зуро сабаб мешудтон яктотон, ки ҳамин сара табобат мекардем. Рӯ хотири ҳамин ду фарзандам, илтимос, аз шумона хоҳиш мекунам, ҳамин видеоро ба Ҳоҷи Абдураҳим.